роликни для майдаҳо подписатсия кунӣ ягон гап мешавад. Султон аввал нигоҳ кардирини падаркара бин чиай бабги бо ягон даъватномаи рӯзи туйша натиёд давай бля султона падарка шапа кадесян морам охи вуроди у хабачай безеб нестем охи неки ягон та намехалтав чикор кунем чикор ту баҷои рӯшанӣ кунӣ сияҳӣ мекунӣ хид ки ҳами гӯзчие ки ҳами кунҷи думбат мебурая ма ҳами қазистаратсия мекунем ну мемони або ҳози агар ин мошини ма опел не лексус мебуд ҷавонӣ ма дар 5 солагӣ мегирифтие ҷовид султони султонай ай падарка сер шид то бега агар вақт да тагама да падарка накунӣ ку оқи падарус кид мекунам фаҳмидӣ морам охи мардаке дар дил орзу ҳавас дорем ай тия бо рӯи мара нигоҳ ягон проблема нест ҳам қайги сиёҳум бехидмай